ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам дӯстдорони сомонаи канали Сауда ТВ 01. дӯстон, имрӯз 18 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Навори мошинҳо мешавад. бовар кунед, бениҳоят мошинаи хуб, арзон ки таби дилтон мардуро. ба маълумоти шумо як чиза бирасонам дӯстон. агар ки шумо хонае ё ки мошин, замин, техника, молу маҳсулот чизе бошад барои савдо кардан, чизе бошад набошад бардоро, дар ҳамаи рақамҳои мо метавонед ки муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсоное ки имрӯз мошинашон реклама мекунам, анамхе реклама мекунем. касоне ки дар канали мо нав омадагиянд, меҳмон бошен агар дӯстон, якта лайк дар ҳамаи канали Сауда ТВ 01 подписатсия кунем бардоро. аз шумо ягон чиз намерава. гуфтем ки барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. хулас гапа зиёд намекунем, тамошо кунем навори имрӯзара. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауда ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкати боярнок, ширкати Акай Нозим марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. эълони якумон чия? якта Opel Astra F ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад дӯстон, солаш 1993, светиш сирх дӯстон, бо нархи 23000 сомонӣ, бензини газ, объем моторш боша 1.6, коробка бардоро механика. хуб, ҳамин рақамҳои вавилоне ки дидесем бардоро 989 1920 39 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, хадавои 100%, коробка ҳамаш 100%, 4 баллони нав, ҳуҷҷат то охири сола, утилизатсия дорад. чашкош ҳамаш нав, бо муомила карда мешавад дӯстон аз номи канали Сауда ТВ 01. агар ки шумо занг бизанед, маълумоти иловагира дӯстон метавонед ки тариқи ватсап ва ҳам дастӣ яка занг бизанед. мошинча хубай, бад нестай, краскаш олӣ, тана шиша. ин эълони дуюм мешавад дӯстон, як тайга Мерседес сечка. солаш бошад дӯстон 2000, мотор ровнада, коробка автомат, бензини газай, с бензин и газ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ноҳияи шаҳри Тус и автомобил айни ҳол қарор дорад дӯстон. нархаш 88000 сомонӣ. боз муомила дора, иваз бо астраҷӣ мешавад дӯстон. ягон Opel астраҷӣ дошта бошен, иваз ҳам мекунем мега. рақамҳоро худтон дида истодаен ба +999 939 79 76 31 дӯстон занг бизанен, ҳам ватсап ва ҳам дастӣ яка. дӯстон ба ҳазур бошан, иҷа ҳоли автомобило наворҳош қатъӣ ҳаста, яъне ки ба видеош пешкаштон мекунем дӯстон ки шумо навора бинена ҳаловат барен. аз мо пешниҳод кардани мошина, хонаву заминҳо аз шумо якта тамошо кардан ва лайк гузоштан. дӯстон, яктаига Lexus ES ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. коробка автомат ҳай бардоро, объем моторш боша 35, бензини холӣ, нархиш 300000 сомонӣ. хуб, рақамҳои тоҷикӣ ва ҳам русия кара мондагием ки шумо бардоро ҳатман занг бизанед. 300000 сомонӣ. мошина ай Грузия нав оварда шудага бардоро, ҳама чизаш 200% тайёр, салон техника ҳамаш короче ҳуҷҷати солона накиш буд шудага бардоро. ҳамин қаша гуфтамонам, иваз ҳам мешавад ба хонаи заминӣ ки дар Душанбе бошад. ака боз вариантора мебинем мега акамон бардоро Lexus ES 2017 солаш 300000 и шутка неста. беҳтарин автомобил, беҳтарин мошина не. коробка автомат, мотор 35. рақамҳои тоҷикӣ 36 дигар бошад, рақамҳои русия аст. эълони дигар дӯстон, Opel Astra F солаш 1991, айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Opel-ани нархаш 16000 сомонӣ, бензин плюс газ.
мотор бошад бародаро 1.6 коробка механика, рақамҳои вавилон ҳам ватсап ва ҳам дасти яка 987 34 34 86. мошин на хадоай ҳай мекунӣ мегарди бародар, дига ягон мушкил надора. як техпаспорт дора, ҳуҷҷат надора. яке гуфтамонтон техпаспорт ҳаст, ҳуҷҷат надора. 16 000 сомонӣ нархи автомобил. боз насиб бошад, агар харидор боша мега биё аз наздик бибина, шояд ки арзон мекунад. танаш чихе ки дайсоен краскаш навай, бад нестай, хироштагӣ, кандагӣ, пӯсидагӣ надора. мотор коробка хадои ништяк бардора. эълони дигар, як тайга Opel Zafira ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дӯстони азиз, соли 2012 6 скорсай дӯстони шутка нестай, 6 скорос. объем моторш ди турбо дизел 120 000 сомонӣ, 120 000 бардоро. нархи ҳамаи автомобил 6 та скорос дора. хулас метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада аз хиди ака боз боқӣ монда маълумотро бипурсед. карта дора, навигатсия дора бардоро. коробкаш механика, мкп дора бардоро. 6 скорса гуфта сафу утилизатсия дора. ҳуҷҷати солона то 02/04/2026 аз аврупо ба закас омаги бардоро. мошин покиза фулай, ҳама чизаш 100%. макон шаҳри Душанбе. хоҳишмандам аз шумо касоне ки харидор бошад, марҳамат аз номи канали Саудо ТВ 01 ва Авто ТВ бардоро занг бизанен. насиб боша бо шумода арзон мекунад ячинимчи. хоҳишмандам фақат харидоро, касоне ки харидор нестен, илтимос хубтараш яъне ки занг назанен. мошин бениҳоят хуб, салонаш тоза нав. мошин соли 2012 аст, пас закас омаги мошинча. харидоро ура кунед. эълони дигари, як тайгар хундай саната ки айни ҳол дар ноҳияи кушониён қарор дорад. солаш 1995, нархаш 24 000 бардоро, 24 000 сомонӣ нархи автомобил. дар он салон шахтон дидем бардоро. ҳолати мошин состояниш идеални, бад нестай. мотор коробка ва хадои иёшта бардоро ака дига напарсен. хуб, газ бензин, мотори 1.8, коробка механика. рақамҳои вавилон мегафон гуфтанем 976 28 33 55 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. мошин дар ҳолати хубае, дар ҳолати хуби техникӣ. 4 балони нав, масъала намехӯрад. мотор нав, солона документ надорад. яки ҳамиқаша гуфтамонам шумода хундаи саната дӯстон дар ноҳияи кушониён қарор дорад. 95 сол, 24 000 сомонӣ. ана бародар бигим мошини арзона. эълони дигар дӯстон, Opel Vectra B. дӯстдорони Vectra B ҳам айни ҳол бениҳоят зиёд шудаган. дар комментария бардоро нависонданд ки ака илоҷ боша Vectra B-ра бисёртар шава. ина марҳамат шербачо. Opel Vectra B солиш 1998 айни ҳол дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа мегам бардоро, дар Қурғонтепа аст. ана 33 000 сомонӣ нархи автомобила гуфте сакамон. агар харидори ҳақиқӣ боша, боз як нимчи дига мегзара. бензини газай гуфтамонтон, мотори 1.6, коробка механика. рақамҳои ака ва ватсап ва ҳам дастӣ 880 18 18 58. срочно бояд буфурӯш мега маблағ дар кора. агар маблағ дар кор наябуд нафурӯхтам. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мошин. усто барем бардоро қаттон, касоне ки агар дилтон дур бурава, хай ячи нимчи дард вақте ки автомобилда ёфтен, бардоро сунша кам кадам бигирем. дӯстон, боз як тайга Opel Astra G. Opel Astra G солиш 1999 ана дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. мотори 1.6, коробка механика дӯстон. бензин плюс газ, утилизатсия дора, неки ҳуҷҷат надора дӯстон. дар ноҳияи Хуросон аст. 58 000 кеса нархи Astra G-ра. касоне ки харидор бошад, боз муомила карда мешавад, мега аз номи канали Саудо ТВ 01.
касоне ки харидор нестен хоҳишмандам зангшон назанед. Рақамошонам мегумтон 005 55 56 50. аз наздик рафта бибинед. исус ваҷдене кинем бардоро таби динтон бошад, хулас маъқултон боша, агар баъд харидорӣ кинед. хоҳишмандам аз шумо. як тайгар дӯстон мерседес спринтер барои бор кашидан бениҳоят хуб аст. хуб, солаш 1999. мотори коробкара бугӯй агар бардор 100% утилизатсия дора. 4 моҳи дига ҳуҷҷатш мондагия, яъне балонош бошад 40%. аниқтарш балони 40%. мерседес спринтер дӯстон. айни ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 80 000 нархи мошин. иваз ба мошини хурд, яъне ки масъалаҳои ивазишам мебинем, яъне ки абмена мебинем. мега акамон рақамо 556 554 охираш бошад 500. анаида бошад телефони дастӣ. ватсапаш +7 925 494 36 21 дӯстон. занг бизанед. хоҳишмандам касоне ки харидор бошед. агар харидор набошед, мардоро зангшон назанед. чӣ эълони дигар дӯстон, Opel Astra G. дӯстдорои Astra G ҳам бениҳоят зиёд ҳастанд. дар душанбе аст айни ҳол мошин бо нархи 83 000 сомонӣ. бардоро бовар ки нархи мошин ҳам хеле хестеста, ки аз як ҷиҳат пагоҳ насиб бошад канали Авто ТВ ба шумо як автомобили бениҳоят хуб, ки соли 2012 аст, бо нархи 60 000 сомонӣ. ман худам мардоро автори канали Авто ТВ ҳастам. хуб, дар ин каналам кам-кам навор мекунем. дар шаҳр душанбе аст 83 000 бензини холи, мотори 1.6, коробка механика. рақамои 981 003921 ватсап ва ҳам дастияка. хоҳишмандам занг занед. дар ҳолати беҳтарин қарор дора мошин. задагӣ, пусидагӣ, хурӯшдагӣ ва хеле кандагӣ хеле гапчап нестайда мошин. мардоро фақат харидоро марҳамат кинен. харидор набошед, хоҳишмандам занг назанед. як тайга лаба дӯстон, солаш 2005 май. ҳуҷҷат надора. айни ҳол дар шаҳри ҳисор аст. бардораи ҳисорӣ ин чиз медонед ки барои чӣ дар кор. яъне ки агар дар як ҷо ягон чорвои хурди шохдор ба монанди буз ва гӯсфанд бошад, овардан ба ин бениҳоят қулай. ин автомобил барои фермерҳо бисёртар. хуб, 35 000 сомона як бардор нархаш. муомила дора. боз ватсап да марҳамат занг бизанед. рақамои 907 91 66 64 аз номи канали Сауда ТВ 01. хоҳишмандам занг бизанед. агар харидор набошед, бардоро занг назанед. дӯстон, ба анҷоми барнома растем. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед. яъне навори маро тамошо кардан аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда худо ёр мададгор то бошад. паноҳтон ба худо. дар аввали навар рақамо мондагӣ бардоро барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед.